Opel Sedan. Soly barışış 1997. Объем мотора 1.6. Агар шумо хоҳем приложение 1xbet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар тагаи ин видео бидагид дароен ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хеле приложениҳо ва ё дурӯғанд ва ёро мошиннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроен ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтон менависед. валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигараш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран. Документош чанд хамондаги акайра? 8 моҳ. 8 моҳ дига документ дуро. Электропакет, кондиционер. Электропакет, кондиционерш кор мекунад ака? Кондиционер фиёл надорад. Кондиционер. И газ бензин ай? Газ бензин. Газ бензин. Ахш 3000 гуфтен а? 3000. Нахш 3000 сом бо савдо мешавад. Я номерои телефон медидин ака? 93 номерои телефон 93 383 383 17 17. Opel Hatchback. Соли баришиш 1992. Объем моториш 1.6. сӯзишвориш бензини тоқа. коробкаш механик. документош чанд қадига монда яка? 8 моҳ дига документ дора. нархш чанд гуфтенра? 14000 сом бо савдо мешиде. я номерои даркорӣ медонед ака? я номерои даркорӣ медонед? 919 00 31 35. Opel Hatchback. соли баришиш чанд ака? соли баришиш 1996. объем моториш чанд ай? объем моториш 1.6 простой. газ бензин ака? сӯзишвориш газ бензин, газша научаспонда будем. кузуфиш 100%. документош чанд қадига монда? документош 1 сола. 1 сол ҳуҷҷат дорад. коробкаш механик. пробегаш 28000. нақша чанд гуфтен ака? нақша чанд гуфтен? нақш 27000 сом бо савдо мешавад. я номерои телефони даркорӣ медодем ака? 909 00 00 Opel Sedan.
сол барори 6997 сӯзишворӣ газу бензин ҳуҷҷатҳои 7 моҳига вақт дора. Танировка шама люк дора. Танировка шама 7 моҳ. Коробка механика, пробегаш 830,000, нархаш 29000 сомонӣ. номери телефонтон аптен 988 37 18. номери мошинаш бояд натова. Toyota Windol соли бароришаш 1998, объем мотораш 2.5, сӯзишворӣ газу бензин. Электропакет, салон кожни. Кондиционер доран ё? Кондиционер дора. Пробег чанд коробка автомат. Пробег нест куҷа? нархаш чанда? нархаш 25000 сомонӣ. номери телефонтон аптен ака 902 давомуш 01 0809. Мерседес объем мотораш 2, соли бароришаш 1998, газу бензина, сӯзишворӣ газу бензин. Простояю. нархаш чанд тайра? нархаш 35000 сомонӣ. бо савдо мешава ки кондиционер доран? пробег 25000. кондиционер дора. газу бензин ясола ҳуҷҷат люк. маҳкама ин люкаш. люкшам дорам кондиционер. люк дора, кондиционер ҳам дора. нархаш 35000 сомонӣ. номери телефон 901 08 09. номери телефон. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. дар канали ҳамватан TG хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дароен обуна шавен ва дар канали мошин TG бошад мошинбозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. дар канали Паём TV мошинбозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски YouTube. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.